ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Дар ин навор чақчақҳои саудутиҷи вабше дига хеле бадай. Имрӯз 15 апрели соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 116 сомону 50 дирам. Дар имрӯза видео бардуи азиз бо диққат гӯш кунед. ҳози сезони арсиколахрия як бародар бочкаи газвада шароӣ кард гуфакаи саудутиҷи рекламаш кард. хонаҳои заминӣ ҳастаи дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ яъне ки кӯйбеш, хонаи заминӣ ҳастаи дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри ваҳдат ва шаҳри квартира аз он ҳастаи дар шаҳри Кӯлоб, квартира ҳастаи дар шаҳри Турсунзода яъне ки Регар. Қазиқи видео ҳамие ки дар ин навор бардуи азиз як хонаи заминияй 100 ё 120 ҳазор сомонша метиҳен, мондагиша мисол баъд метиҳен, мондагиша 3-4 моҳ пас. Барои ҳам видео имрӯзаро то охириша тамошо кунем. Барои пешравии канали бачаи Ачкидор ҳами як дона лайки бепала баҷиқенда, як дона лайк. Ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардуи азиз, компания баха компания рӯзи хилашмо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои даҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меорам. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка постоянно ами кор дай, мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳамада компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали саудутиҷи гап занем ба шумо арзон мекунад. инаи бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инам бусоқ саломат рафта ва граница варидор ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа мебурояд тамос бигире мебарату соқ саломат меорату. бачаи Ачкидор навора сар мекуна, пашкоҳо акҳо гӯш кунен. бардуи азиз, як хонаи беҳтарина гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ки пешина номаш Кӯйбеш, ҳозир номи наваш ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, деҳаи Ҷовидон. бардуи азиз, 9 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо замонавӣ ба дараҷаи олишай. масъалаи обсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100%ай. баня, ҳоҷатхона, ошхона ва оғили детаҷа дора. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, заминаш замини аҷоиботайне ки бардуи азиз, нархеш бо маслиҳат. яъне ки бардуи азиз занг мезанен, нарша аз соҳиби хона мепарсен. бардуи ғарибам ана цена дагаварной. номарои поёнгиш WhatsApp-ам дора. занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бихарен. як хонаи дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунен. бардуи азизи хонаи дисен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Немон, Розиқ. 5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, як кайлдорам дора. ҳамом ҳоҷатхонаш тайёре бардуи азиз. молбозор, мошинбозор, мактаб, садик, масҷид наздикай. нарша бардуи азизам 170 000 сомонӣ мега. 170 000 сомонӣ. одамое ки 170 000 сомон надоранд, мешавад ки 100 ё 120 000 сомон шабитиян, мондагиша 3-4 моҳ пас бардуи азиз. соҳиби хона илтимос кардагия ки харидорои аниқ занг бизанен. чӣ хеле ки гуфтам бардуи азиз, нархи хона 170 000 сомон, 100-120 000 сомон шабитиян, мондагиша бадам битен мешидай. илтимос харидорои аниқ занг бизанене ки бози бисёри одамо медонанд ки просмотрои саудутиҷи миллион шидесай. бардуи азиз, як бародар бочкаи газвада рӯӣ кард. гуфакаи саудутиҷи як баромадаш ки гуфтам гап нест. бардуи азиз, бочкаи газвада ҳама ҷош 100%ай. срочни ҳамин бародарда пул дар кор будай. адрес Душанбе, тарафи Южнида. нархеш 7000 сомонӣ. бовар ки чизи хубай. ира мегири бардуи азиз, ягон ҷой мисол сер одам да мемонӣ, соҳиби пул мешавӣ. нархеш 7000 сомонӣ. ба пули русӣ 6000 рубл мешидай. марҳамат бардуи азиз, занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед. чизи хубайне ки
ин қама фасон гап зесам шумо ҳам лайк ҳаҷиқиден ё не? Бардурои азиз, агар шумо реклама дошта бошен замин хона квартира метавонед ки дар ин рақамҳо роҳӣ кунед, ман реклама мекунам. Ва форатон ки видеои савдотиҷира якмин шида тамошо кунед, инамҷа подписатсияро биҷиқен, кае ки ман видео кардам шумо да мерава. Ана аке бобои меригана гӯш кунен чӣ мега. Ана бобиҷон, илабай, мошиноро дидед? Ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, нумераҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. касе тамошо кардесам гаки ҳо ака тамошо кардесам давомаш бите. Бардурои азизи хонаи фасони хушрӯи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Навкан. 6 сотиқ заминаи 6 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. Ремонтш бардурои азиз коробка, хонара ба ғишти пухта вардоштагиянд. И хона да гарини меҳнат кардагиянд. Бардурои азиз, масъалаи обу свич мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% пешдолон дора. Баня дар друншай, кухниам дошта. Бардурои азиз, мактаб, магазин, бозор наздикай. Бардурои азиз, ин хона ҷои беҳтарин дай хулоса. Касе ки ай шаҳри Кӯлобем фаҳмиден ки ман гиҷоша гуфтесам. Ана бардурои азизам нархиш 220,000 сомонӣ. 220,000 сомонӣ ба пули русӣ 1,882,000 рубл мешидай. ина бардурои азиз маълумотша дар бар экран нависагиам. Ана номерои поёнгиш WhatsApp дора. Занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед. бисёре бардуро моро айрасия тамошо мекунанд, мегӯянд ки ай ноҳияи рӯдакӣ ягон хонаи арзон бумон. марҳамат бардурои азиз, агар шумо подписатсия кардагӣ бошед, ҳамин хонаи арзона уже мехарен. бардурои азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Лаҳур. 6 сотиқ заминаи ду дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ремонти хонаҳо миёнаи бардурои азиз, масъалаи обу свич ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. чӣ хеле десем бардурои азиз, хона ҷои беҳтарин да хонаи фасони хушрӯ. бардурои азиз, омадем нархиш да. нархиш беҳад арзонай, срочни пул дар корай. нархиш 125,000 сомонӣ. ина бардурои азиз, беҳад хонаи фасони хушрӯ дар ноҳияи рӯдакӣ бардурои ҷамоати Лаҳур. нархш чӣ хеле ки гуфтам 125,000 сомонӣ ба пули русӣ 1,70,000 рубл мешидай. номерои телефонаш бардурои азиз, номерои расияшай дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, қади соҳиби хона маслиҳат кунед. ҳамин видеои савдотиҷира дар гиҷо тамошо кардеси. дар хона, дар ҷои кор, дар метро, дар автобус, дар гиҷо ку комментарда бинавис. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пешина номаш Регар. бардурои азиз, якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 39 квадратни метрай. ана бардурои азиз, доми навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби хона маълумот дагия ки ане ки соҳиби квартира маълумот дагия ки ана дар 4 микрорайон якхонага 1 этаж 39 квадрат бардурои азиз, доми навай ва бардурои азиз ремонти замонавӣ кардагӣ. кухни гарнитур, термос, амисол банам қолинош меистодаи. қарибиш дар стадион, парк, мактаб, амисол садиқ наздик будаи. хулоса бардурои азиз, квартира ҷои беҳтарин да, нархиш 225,000 сомонӣ.
занг бизанед, маслиҳат кунед. бардуи азиз, дар видеои пешина комментариёша хондум, аз шаҳри Кӯлобам квартира гуфта буданд. марҳамат гӯш кунед. Квартираи дешен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар 58 микрорайонаш. шаҳри Кӯлоб 58 микрорайон гуфтагиай. Ду хонага квартира дар якуми этаж қарор дорад, 54 квадратни метрай. Домои пешина квартира наво ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагиай ки салом алейкум, як хонага дар дуюм этаж. бардуи азиз, дар назди хона ҳамаи чизои даркорӣ ҳастай. хонара ба чиза чораш мефурӯшанд, яъне ки ба чиза чораш фурӯхта мешидай. нархш 240,000 сомонӣ. 240,000 сомонӣ ба пули русӣ 2,55,000 рубл мешидай. харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед. ханам хеле бачаи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки бочкаи газировка, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон рӯй карданд, ҳаракат кардам бардуи азиз, якта ба якта нархошро нагуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. бардуи азиз, агар маъқул шуда боша, барои пешравии канали Саудотежи ҳамин як дона лайки бепала бижихен ва форатон ки видеои ма шумо да биё овозо гирифтеса чи хеле. агар форатон ки видеои ма шумо да барава, подписатсия кунед бардуи азиз, ке ки ма видео кардам шумо да мерава. барои ҳамун подписатсия кунед. ҷанависагие ку бо ҳарфҳои сирх. дар телефони ма сирх менависа, дар телефони шумо намедонам кабуд менависа, сиёҳ менависа. барои бардуи азиз подписатсия кунед. ана ке ки ма видео кардам шумо да мерава. ин рақамҳои десем бардуи азиз, ин рақамҳо барои реклама, ягон ка замин, хона, квартира, мошин, ягон калиска, ароба, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, дар ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp шурӯъ кунед. хаяк. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.